салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали Барсатиҷи ва бо шумо ҳастам Муҳаммад Гайру. Имрӯз ин видео ба дигар хел фарманд мегузарад. Агар ба шумо писанд ояд, бо лайки худ меҳнати моро қадрдонӣ кунед ва дар канал обуна шуда зангулачаро зер кунед. мо бошад сар мекунем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. Барои бозам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилка коментария буда даромада бо промокоди Барсатиҷи регистратсия кунед ва соҳиби 60,000 рубл шавед. Дастгирии шумо, пешравии мо. бо вуҷуди гардиши азим Барселона нисбат ба дигар клубҳо аз пандемия бештар азият кашид. Каталониё ҳадди аққал 120 миллион евроро аз даст доданд. Ин гуфтаҳоро моҳи май ноиби президенти Барселона Жорди Кардонер гуфта буд. Сохтори зарарии молиявӣ чунин ба назар мерасад: 50 миллион евро чиптаҳои фурӯхтанашуда, 20-25 миллион евро бастани мағозаҳои мухлисон, 39 миллион евро аз даст додани пахши мустақим дар телевизионҳо. Бо назардошти он ки дар пешбинии ҳамон моҳи сентябр клуб пас аз андоз танҳо 11 миллион евро фоида ба даст овардааст, вазъият фалокатовар ба назар мерасад. Пас аз дубора оғози ёфтани футбол, фишори молиявӣ ба клуб аз сабаби дубора оғоз шудани дуконҳо ва пахши барномаҳо каме сабук шуд, аммо ҳанӯз мухлисон вуҷуд надоранд. Варзишгоҳҳо танҳо дар мавсими оянда пур мешаванд ва ҳатто пас аз он 30%-ашон. роҳи осонтарини баромад ин фурӯши бозингарон аст. ҳамин тавр Барселона зарари ҷуброншударо ҷуброн карда, трансфери заруриро ҷамъоварӣ мекунад ва музди меҳнатро сабук мекунад. Айни замон тибқи ҳисоботи сар муҳаррири sports.ru Влад Воронин, клуб 77% буҷаи умумиро барои маош сарф мекунад, дар ҳоле ки меъёри клуби солим 50%-ро ташкил медиҳад. Тибқи иттилои марка Барса омодааст бо 12 бозингар ҷудо шавад. шумо метавонед бо ҳама ин бозингарон як состафи хуб созед. Рафиня Алкантра дар замин аст. Барса бозингарони дорои шахсиятҳои калон ва онҳое ки метавонанд пул кор кунад мефурӯшанд. Дар рӯйхат бозингарони ҷавон бисёранд ки ояндаи дастаро дар онҳо метавон сохтанд. Тоди Бо, Фирпо, Аленя метавонанд бозингарони сину сол хурдаро пас аз чанд сол иваз кунанд, аммо Барса интизор шуда наметавонад, бинобар ин онҳо ҳоло фурӯхта мешаванд. аз бозингарони ояндадор ва ҷавон клуб метавонад пули хуб кор кунад. клуб инчунин аз судобозоне ки кам бозӣ мекунанд вале маоши калон мегиранд халос хоҳанд шуд. як мисоли беҳтарин Иван Ракитиш, ниҳоятгар дар моҳи марси 32 сола шуд. вай дар состафи асосӣ рӯз то рӯз кам меафтад, аммо дар як сол 13 миллион евро ба даст меорад. аз рӯи гуфтаи АС ин яке аз маошҳои баландтарин дар даста аст. аз ҳама мушкил халос шудан аз Дембеле ва Каутино хоҳад буд. клуб мехоҳад ақаллан нисфи арзиши трансферро барқарор кунад, мутаносибан 138 ва 145 миллион евро, аммо ҳатто 70 миллион евро барои онҳо номувофиқ нарх аст. ҳамзамон Усмон мехоҳад дар Барселона монад ва пешниҳоди Манчестер Юнайтедро рад кард. эҳтимол дорад ки Нето ҳам боқӣ хоҳад монд. Тер Штеген пас аз Лигаи Чемпионҳо ба ҷарроҳии зону ниёз дорад. барқароршавӣ 3-4 моҳ тӯл мекашад. Гризман дар рӯйхати баромад нест. бозингари фаронсавӣ мумкин баъд аз бозии хуб бо Виларреал фикри роҳбариятро дигар кард, ё клуб чунин мешуморад ки ҳоло Антуанро фурӯхтан фоидаовар нест. азбаски пандемия ва мавсими таназзули бозингар, Барселона наметавонад 120 миллион евроро дубора баргардонад. клуб ба ивазкунии бозингарон умедвор аст. дар ҷони идеалӣ Барселона ҳама ин бозингаронро бо пул фурӯхта метавонист, аммо 12 трансферро якбора қариб ғайриимкон аст, алахусус бо дар назардошти буҷети маҳдуди аксар клубҳо. аз ин рӯ Барса омода аст ки бозингаронро иваз кунад ва аллакай ба Интер як нақшаи пешниҳод кардааст. Мартинес бар ивази Видал ва Ракитич бо пардохти иловапулӣ. бо ин маблағ Интер метавонад Санчес ва Жируро харад. ҷонибҳо ҳоло ба мувофиқа нарасидан, аммо худи консепсияро метавон ба таври возеҳ мушоҳида кард. ҳамзамон ҳарду ҷониб пирӯз мешаванд. Барселона аз бозингарони нолозим халос мешавад ва ҳамлагари дилхоҳро ба даст меорад ва Конте ду ниҳоятгарро мегирад ки ба онҳо ниёз дорад. бародарон, вақте ки ман текстро тарҷума кардам ва состафе ки Барселона мехоҳад фурӯшад, агар бо состафи асосӣ як бозӣ гузаронад, то ман боварӣ дорам ки ин состаф ба онҳо ғолиб мебарояд. ба ҷои он ки Каутиноро барои Барса мутобиқ кунанд, онҳо ӯро ба иҷора фиристоданд ва ҳозир бошад тамоман мехоҳанд фурӯшанд. ва клуб дар вақташ гуфта буд ки Каутино бо Месси дар як состаф бозӣ карда наметавонанд, барои он ки ҳардуяшон як нақшро иҷро мекунанд. дар вақти трансфер роҳбарият чиро фикр кард, ман намедонам. дар
ин ҷо ман Филипро гунаҳгор намесӯзам, лекин ӯ метавонад дар ползашита бозӣ кунад. Акнун бошад онҳо тайёранд Дембелеро ҳам фурӯшанд. Ӯ бале тамбал аст ва тез травма мегирад, лекин ба монанди ӯ ягон бозингари ҷаҳон ояндадор нест. Барои чӣ даста штаби духтурон Худро иваз намекунад, ки дар ин бора Хави якчанд маротиба гуфта буд ва ба наздики Де Йонг баъди травмаи худ мехост дар Голландия тавбат гирад, на ин ки дар Барселона. Ин маънои онро дорад, ки штаби духтурон аз ӯҳдаи худ баромада наметавонанд. Солҳо гузашта истодааст клуб бошад наметавонад ҳаяташро ҷавон кунад. Чӣ мешавад баъди ки Месси, Суарес ва Пике карьерашро ба анҷом расонанд? Ҳатто дар ин бора фикр кардан намехоҳам. Дина шаб бозии Интер бо Ҷенуаро тамошо кардам. Лаутаро тамоман бозӣ кардан наметавонад. Якдаҳшат аст ба худо. Видал Каутино аз ӯ дида 1000 маротиба фоиданоканд. Барои чӣ ба ин бозингари полфабрикат Барса мехоҳад ин қадар маблағ сарф кунад? Баробария дарс намешавад, ки футболбозони қимат танҳо барои Барса зарар мерасонанд. Якумаш, онҳо наметавонанд потенсиали худро дар Барса кушода кунанд. Дуюмаш, ба онҳо бояд маоши хело калон пардохт намоянд. Сеюм бошад, онҳоро бо нархи харидашуда фурӯхта наметавонанд, ба монанди Каутино ва Дембеле. Агар хоҳед ки ягон трансфери калон кунед, то Неймарро баргардонед. ӯ аз ҳама инҳо дида бозии хуб нишон медиҳад ва бо Месси ва дигар футболбозони даста рафту омадаш хуб буд. Дар ин мавзӯъ ман метавонам соатҳо гап занам, аммо ҳама ин бефоида аст. Аз ҳамин футболбозоне ки Барса мехоҳад фурӯшад, дили ман танҳо дар Рафиня месӯзад. Дар бораи Рафиня ҳозир гап мезанем. ҳимоятгари Барселона Рафиня Алкантара метавонад клубро тарк кунад. Бозингари 27-солаи бразилиро Селта метавонист харад, ки ӯ ин мавсимро ҳамчун иҷора дар он ҷо гузаронида буд, аммо дастаи каталонӣ нахост ӯро аз 16 миллион евро кам фурӯшад. Ба Рафиня якчанд клубҳои серия А ҳавасманданд. Худ бозингар ба Барселона хабар дод, ки ба ӯ клубҳои италиявӣ пешниҳод рӯй карданд, аммо намехоҳанд 16 миллион евро пардохт намоянд. Тибқи маълумоти Мундо Депортиво, ин клуб Интер аст, ки Рафиня дар он ҷо ҳамчун иҷора сезони 2017-2018 гузаронида буд. Рафиня бо як сезони худ дар Интер мухлисони он ҷоро ба худ ҷалб намуд. ӯ дар он сезон хело бозии хуб гузаронида буд, вақте ки дигарон худро нишон намедоданд. Лекин гап дар он аст, ки ӯ тез травма мегирад. Рафиня метавонад дар Барса ҳамчун бозингари эҳтиётӣ бозӣ кунад, лекин афсӯс мо аллаки Рики Пучро дорем. Шумо бародарон фикри худро дар бораи ин бозингар дар комментария нависед. Мо бошад давом медиҳем. Вингери Барселона Усман Дембеле барқароршавии ҷароҳати худро давом дода истодааст. Вай ягона бозингаре аст, ки ҳар рӯз ба базаи клуб омада машқ мекунад. Дигар футболбозон айни ҳол дар истироҳатанд. Дембеле бояд то 12 август барқарор шавад. Рӯзи 8 август, ки Барселона дар Лигаи Чемпионҳо бо Наполи бозӣ дорад, Усман бар намегардад. Лекин агар Барса Наполиро гузарад, то дар даври якчорниҳоӣ, ки 14 август мегузарад, ӯ метавонад тайёр шавад. ин хабари хуб аст барои мо, лекин баъди ин қадар травма ва бозӣ накардан оё ӯ метавонад дар як ё ду бозии аввал формаи беҳтарини худро баргардонад? Не, ин хело мушкил хоҳад буд. ӯ метавонад дар 80 дақиқаҳои бозӣ ба майдон барояд ва оҳиста формаи варзишии худро баргардонад, лекин кани гарантия, ки ӯ дар ин бозиҳо боз травма намегирад. боварӣ дорем ва умедворем, ки ӯ бармегардад ва ҳеҷ гоҳ травма намегирад, лекин дар шаби хобатон. Арсенал мехоҳад ин тобистон ҳимоятгари марказӣ харад ва ду вариантро нигоҳ дорад: Умтити ва Упамекано, менависад Ҷеймс Оли аз ESPN. Дар ин маврид Барселона мехоҳад бо бозингари фаронсавӣ ҷудо шавад ва розӣ аст ӯро ҳамчун иҷора сар диҳад. Худ Умтити мехоҳад дар клуб боқӣ монад. Шартномаи ӯ соли 2023 ба анҷом мерасад. Ҳимоятгар айни ҳол аз травмаи худ, ки дар ин сезон чорум травмаи ӯ аст, тавбат гирифта истодааст, лекин факт нест, ки ӯ 8 август дар Лигаи Чемпионҳо бо Наполи бозӣ хоҳад кард. дар бораи Умтити ҳамин қадар чизро гуфтаниам, ки ӯ потенсиали хуб дорад ва метавонист ҳимоятгари асосии Барса шавад, аммо ӯ ба кори худ ҷиддӣ назар намекунад ва карьераи худро хароб карда истодааст. Мумкин ҳамаи чиз ба ӯ мувофиқ бошад. мо аз Арсенал Вермалинро харида будем, акнун онҳо бояд аз мо Умтитиро харанд. Ока за ока. баъди ҷоми ҷаҳон Умтити карьераи худро ба поён фаровард, на ин ки ба боло. биёед бародарон, имрӯза видеоро ба анҷом расонем. Насиб боз пагоҳ видеои нав мебарояд. Канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед ва Барселонаро дӯст доред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.